صبح بخیر دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال ما. امیدوارم همه شما خوب هستید. حاضر انم خیلی نوینکای دوبایس که اومده بابچکا، گلوی بابچکا پاپلینای 3 مترش 160 سومونه. 3 مترش 160 سومون. دخل سنگ زدگی به حد سنگ خوشروی زیاد زدگی. مرحمت بینید نوینکا برای دخترکا. کسی در کارای مرحمت درخواست کنید، ما دستافکا داریم. بینید چه خوشروی ها چند رنگ داره. بازی او رنگوش هم شما نشان میتیم. این روز ویای کم که سفید چه مدرسه که روز نیجنا روز ویای رنگش. подписчикони азиз ва ҳамаи он нафароне ки айни замон моро тамошо карда истодаед, ҳозир мехоҳам камакак дар бораи кор дар компанияи Фаберлик ба шумо маълумот диҳам. дар компанияи Фаберлик ҳозир бисёре аз занҳои тоҷики мо кор ва фаъолият карда истодаанд ва хеле зиёди онҳо соҳиби маоши хуб шидагӣ ҳастанд. инчунин чӣ хеле дар наворҳои дигар блогерҳо мебинед соҳиби хонаву мошин гаштагӣ ҳастанд, соҳиби маблағҳои беҳтарин гаштагӣ ҳастанд, званияҳои баландтарин да баромадагӣ ҳастанд. шумо низ метавонед ки корра оғоз кунед дар ин компания ва нами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст дар нами рақамҳо нависед. вотсап доранд, гурӯҳи занҳои беҳтаринанд, занҳое ки мисли апаву хоҳар ҳастанд. кора ба шумо мефаҳмонанд, регистратсияву обученияшон беплай. пура кора мефаҳмонанд, агар хоҳед кор мекунед ва шумо низ метавонед ки соҳиби маош гардед. шумо низ метавонед ки яке аз званияҳои баланди компанияи Фаберлика соҳиб гардед. нависед, бо мефаҳмонандтона. боқӣ саломат бошед. анаи сиёҳуш бинед, сиёҳушам чихе хушрӯчаи фасон. материалш материали дубайский барои духтарако беҳад хушрӯанд. марҳамат касоне ки мегӯянд ки духтари ягон хе гул нишон тиен духтарона бошад, марҳамат метавонед аз анамино дархост кунед. 160 сомонӣ санги фасони хушрӯкатӣ дона даи нархай оптумда бо арзон мешава. касе ки оптум гирай марҳамат нависе дар ватсап машмода мефаҳмонам чанд смаи оптумуш. анаи ранги сеюм шай тамошобинони азиз, ранги сирх. ранги сирхшам аҷоиб хушрӯвак. марҳамат бинед сангошон сангои фасони хамилёни якумсор задагиай. ҳозир ма шумода то охири видеоро тамошо кунед. доинго бисёр омадагиай ва ёшам нишон метиҳам. каседа дар корай дархост кунед, доставка ҳастай. тамошобинони азиз, марҳамат ина бо 160 сомона санги зиёдаш анами паплини доингай гили евростил. марҳамат сангш бисёрай. агар ами сангш кам боша бо арзонтарай, неким и сангша ки зиёд задагиян 160 сомон донадай оптумда бо арзонтарак мешава. ина тамошобинони азиз, анаи Версачи 160 сомон иам бо арзон мешава. доингай материалаш худаш гили Версачи мана евростил. сангошон зиёдай. вақте ки сангш кам шава дӯстони азиз, камтарак амёра дуртарак мезананд, ҳалакай нархш арзон мешава. вале ине ки ҳози сангш зиёдай барои ҳавай 160 сомонай. марҳамат оптумда арзон мешава. касоне ки оптум гиранд нависен, ро гап мезанамтона. тамошобинони азиз, марҳамат ана ин намудошам бинен санги зиёдаш 160 сомон доинги тоза якум сорт санги бисёри хушрӯвуш. бинед чихе хушрӯи заминаш сиёҳ. бисёриҳо мепурсанд ки тёмнитарам боша навор гиред. марҳамат анамин чунин навор барои шумо. озӣ аз сиёҳ бо дигар хелшам аст, ма шумода нишон метиҳам. метавонед интихоб кунед. ана марҳамат барои занҳо гули занона анамхел санги зиёд и 150 сумай донада оптумда бо арзонтарак мешава. доинга чӣ хеле медонед доинг хушрӯвай ҳичи намешава. ана баъд ози нусхаи адраси ҳастай бурама шумода нишон метиҳам. дглая дрангай дрангай инаи адраси. тамошобинони азиз, ана ин гулабине чихе гули хушрӯ адраси и ваяй материалаш дубайский материалай санги хеле зиёди хушрӯ задагӣ бисёр задагӣ 160 сомон донадай.
ози ду ранг дора. У рангшама шумода нишон метим. Марҳамат, анаи дигар рангаш. Санги хамелеон задагиян. Марҳамат. Наздик, хамелеони наздики хеле зиёд. Сангорам фарқ кунед нархоша аз рӯи ами паплино бисёрш аз рӯзи анами сангошон фарқ мекунад. Набинед ранг. Хулас донада 160 оптумда бо арзон мешавад. Бо ҳамин видео имрӯза ҷамъбаст мешавад. Хайр, то видеоҳои оянда. Саломат бошед.